Бародарони азиз, хонаи фурӯшии мо дуҳуҷрага дар ошонаи 8-ум я вариант бо я вариант дар ошонаи 9-ум. Ин ҳамин қафои минзира ҳамин тараф минзира 8-ум этаж биромадаам бо ду талифт ҳаст. Ин дарои ҳамсоя аст. Як ҳамсоя, ду ҳамсоя. Хонаи фурӯшии мо ҳамин аст. Ин сеюм ҳамсоя. Общи дар площадка 4 хона, 80 квадрат. Ин хе ки диромадӣ. Ҳамин дуҳуҷрагаи мо ҳамин аст, 80 квадрат, 8-ум этаж. Уж уже ай дига каса у тараф махкам мешава. Ин ҳамин ду тиреза, се тиреза аниқтарш, 80 квадрат, 8-ум этаж. Боз ай тиреза нишон медиҳем кӯчаро. Ина ин доми бухоропаласа. Та гардиш мекунӣ. Ин тараф алфемо, минздрав ва домпечат. Инҷа ҷои балкон аст. Дӯстони азиз, инҷа махкам мешавад хонаи ҳамсоя, дурум ҳамсоя. Ин ҳамин хел планировкаи мо аст. 80 квадрат, 8-ум этаж. 8-ум этаж биромадем бачаҳо. Инҷа пажарка, якта дута лифт. Ина дасти рост сразу хонаи фурӯшии мо. Хонаи фурӯшии мо дар 7-ум этаж. Свободная планировка. 70 квадрат, 7-ум ошона. Ду тиреза дорам. Ин ҳамин хел аст. инҷа дари даромад. Ин ҳамин хел аз тирезаҳоро нишон медиҳем ҳозир. Аз тирезаҳо кӯча чӣ хел метоба. Ина инҷа падрон. Аз тирезаи дигари боша. Инҷа ҷои кондитсионер. Инҷа маркази шаҳр метоба. Исмоили Сомонӣ маркази шаҳр метоба.